салом алейкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали ошхонаи тоҷикӣ. имрӯз барои шумо як намуд кулчаканд тайёр мекунем. Марҳамат, то охири видео тамошо кунед, лайку комментарияро фаромӯш насозед. дар ин ҷо барои мо 3 қошуқ асал, 1 дона тухм, ҳамаш бояд дар ҳарорати хона бошад. баъд аз он ба мо лозим аст 100 грамм сметана. Сметана чанд фоизае бошад мешавад? Аз ман 20 фоиза аст. Ва каме намак. дар ин ҷо боз барои мо 3 қошуқ равғани растанӣ ва 2 қошуқ шакар лозим аст. дар ин ҷо ҳамаашро хуб бо венчик якҷоя мекунем то ҳал шуда наша. ҳамаш ки хуб якҷоя шуданд, барои мо 300 ё 350 грамм орд лозим аст ва 10 грамм разрлихитель.
خب тамошобинони азиз, дар инҷо кулчақандҳои мо тайёр шуданд. Аз ҳамин рецепти мо 22 ё 24 дона кулчақандҳои анамихе зебо омода шуд. Дар булояш каме асал мекунем. шумо низ барои аҳлу оилаатон, барои фарзандонатон тайёр кунед. боварӣ дорам ба шумо писанд меояд. хуб, ташаккури зиёд ки моро дастгирӣ кардед, то охири видео бо мо будед. видеоро поделиться карданро фаромӯш насозед, лайк гузоред, фикру ақидаҳои худро ҳатман дар комментария нависед. интизор мешавам. то наворҳои оянда. худо нигаҳбонатон.